бо мақсади зебову назаррабо гардонидани муҳити атроф ва тозаву озода нигоҳ доштани он, кормандони ташкилоту идораҳо ва муассисаҳои давлатии ноҳияи Шаҳринав ва шаҳри Ҳисор ба ҳашари дастҷамъона баромада, шафати шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Турсунзодаро аз алафҳои бегонаву хушкида тоза намуданд. Дар ин аксияи тозагӣ ба хотири нигоҳубини дурусти ниҳолони сояафкан, ки дар шафати шоҳроҳ шинонида шудааст, бихи онҳо нарм карда об дода шуд. ҳамзамон партовҳои сахти маишӣ, пластикӣ ва дигар намуди партовҳои ҷамъгардида тавассути нақлиёти хизматрасонӣ ба партовгоҳҳои асосӣ бароварда шуданд. ин асосан аз дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. мо бо як дилгармӣ, бо як садоқат, бо як меҳр нисбат ба ватан, ба пешвои миллатамон омода ҳастем, ки мулкамона, мулки биҳиштосои худамона ҳамавақт дар ҳолати тозагӣ, озодагӣ нигоҳ дорем. баргузории чунин аксияҳои дастҷамъона ба баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон ва беҳдошти муҳити зист заминаи мусоид фароҳам меорад. бояд гуфт, ки аксияи тозагӣ дар ҳудуди шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Турсунзода пайваста баргузор гардида, дар доираи сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд низ идома хоҳад ёфт. дар ин аксия сокинону фаъолони ҳудуди шаҳр иштирок намуда, шафати шоҳроҳро аз ҳар гуна партовҳои пластикӣ ва алафҳои бегона тоза намуда истодаанд. аз ронандагон хоҳиш менамоем, ки партовҳои пластикӣ ва дигар гуна партовҳоро дар шафати шоҳрои Душанбе Ҳисор Турсунзода напартоянд, чунки муҳити зистро коста мегардонад. зикр бояд кард, ки меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҳангоми дидан намудан аз манзараҳои дилфиреби Тоҷикистони биҳиштосо тавассути ин шоҳроҳи байналмилалӣ низ сафар мекунанд, ки баргузории чунин тадбирҳои экологӣ ва ба таври ҳамешагӣ зебову дилоро нигоҳ доштани муҳити атроф ба таассуроти онҳо таъсири мусбат мерасонад.